Салом бонувони зебо, салом духтаракҳои хушрӯ, подписчикҳои нав, подписчикҳои пештара, ба ҳамаи шумо саломи худро мерасонам ва боз як борига ба канали худ хушомадед мегӯям. Имрӯз мехостам бо шумо боз тарзи ҳамон витичкаҳое ки дар наворҳои пештараам буд, ҳамонро боз як борига фаҳмонда ва боз чӣ хел остинро мечаспонем ва чӣ хел остинро чен мекунем, ҳамаи ҳаминро ба шумо як бор дига нишон дода фаҳмонам. Фақат илтимос, духтарои хушрӯ, бо диққат гӯш кунед ва наворашро илтимос то охираш тамошо кунед, барое ки то охираша тамошо накарда шумо боз ҳамон саволҳоро пай дар пай ба ман менависонед. Мана барое ки витичкаро тайёр кардан, ман аввал даҳани куртаро духтам. Даҳани куртаам хе оддӣ, просто гирдак духтам. Ягон ҷо онро ман бурдагӣ нестам. Мана ҳамааш чӣ хеле ки ҳаст дар ҷояш, ҳана 4 кунҷа, просто дар ҳамин қад дар байнаш фақат даҳани куртаро тайёр кардам. Акнун ҳозирам мерка намегирем. 1-2-3 сантиметри размерҳои калон калон гирифта аввал витичкаро тайёр мекунем, баъд болои ҳам бо ҳам монда бо пуштак якҷоя вақте ки витичкаро духтем, баъд монда аз сар баъд мерка мегирем. ҳозираш да китфро мегирем. Китфи тайёри мо ки 8 ҳаст, не ки ман 8 намеонам, ҳозираш ҳамта калон монда, пора кардам гирифта 11 сантиметр монда. Аввал ҳамха як хат мекашем, хатро камакак тарафи поён меравем. Аз ҳамин боло бояд 1-1.5 сантиметр бояд камакак поён бошад. Аз ҳамин нуқта сар карда то инҷо ҳозираш 16-20, агар буз баланд бошад метавонед 20 монда, агар он қадар фарбе набошад шумо метавонед 16 монда онро манхе як хати рост мекашед. Ин хати ростро бо ин пайваст карда манхе 4 кунҷа пайдо мешавад. Дар руни ҳамин 4 кунҷада як хати гирдшакл мекашем. манам хе хати гирдшакл анакнун ҳамина ҳамхе мебурем. ҳозиражда мана инҷа барои плечик ё барои эзор, барои любой чӣ дар кор мешавад. ҳаминро ҳамҷа ҳамхе карда бо болои ҳамин хат мебурем. аз ҳамин ҷо то инҷо ки 16 мондем, худаш манами кунҷак маълум мешавад. вақте ки гирдшакл манам кунҷак, аз ҳамин ҷо як хати рост манам сарнишеб мекашем. инҷоро ҳам болои бояд висата грудиро шумо бояд чен кунед. Висата груди чӣ хел чен карда мешавад? Ман аз сари кис то пеши бари сина, ман аз мо 27 сантиметрай, манам хе хат мекашем, манам хе хати манам хеле шуд, манам хе рост. Якта 3 кунҷа мекашем ша, якта байнижда мекашем. манам хе бояд гирифта духтан дар корай. барои инро ёфтан ҳар ду тараф барое ки як хел биёяд, манам байнашба расечка мемонем. баъд онро дуқада карда то ҳамин ҷои хати кашдагӣ дар кориятон монда утюг карда онро сахт утюг мекунем, пайи утюг мемонад ва дар ҳар ду тараф мегузарад. вақте ки қат мекунед дуқада бинед ин тараф ба ин тараф туғри мебиёд, ҷои бурдагӣ ба то пеши китфа туғри мешавад. манам хел байнаш мемонад. анакнун инро мо утюг мекунем то манами ҷои хати кашдагӣ 27 сантиметри хати кашдагӣ мо утюг мекунем. ана бо нувони зебо вақте ки утюг карда тайёр кардед манам мекушоед. манам хе дарзо мондагиай. аз тарафи қаффо ҳар як кадомашро чен карда бари синаи ҳамон клиентатонро чен мекунед. анам хе чанде ки бошад ҳамон қа мемонам. ҳозиражда ҳаминҷа 4-10 сантиметри мемонам аз ин тараф ва 4-10 сантиметр аз тарафи дигар. ман хел 4-10 сантиметри мемонам. анакнун анам хел аз ҳамин ҷо духта то нуки ҳаминҷа, аз ин ҷо сар карда то нукаш ҳамхел омада баъд мебаром. ҳар ду тарафашро ҳамхел медузем. анакнун баъди духтан мана духтам ҳар ду тарафашро. мана аз ин тарафам ҳамхел. анакнун инҳоро ҳар дуяшро ба тарафи поён монда ҳамхел утюг мекунем ки дарзатон намоён нашавад. бо нувони зебо дидед витичкаи мо хе дароз мебиёяд. вақте коли бо шумо мерка мегирем ана ҷоша хе мебарем ку витичкаи мо майдаҳак мешавад. как раз уқа ноаён мешавад, бигем мешавад наметова. инамири хе калонтарай. бо ман хе мебарем ша, ман хе мебарем рӯтаи каш. анакнун бо нувони зебо мерка мебарем. тарзи меркабарӣ дар ҳар як навори ман ҳастай. рости гап ман ҳозир меркабариша намегирам навор. вақте ки остин часпондан чӣ хел остина инҷа проймаша мебарем, чӣ хел остина мечаспонем, онҷоро навор гирифта ба шумо нишон медиҳам. ҳозир ин тарзи витичкадӯзӣ бари сина буд бо нувони зебо.
манам хе болои ҳам мегузорем. Мана дидед ҳамаш. Дидед ман камакак поён фуровардам. Барое ки пеши курта боло наравад, ман камакак поён монда. Мана ин тарафро ҳамаш якчен. Мана ҳамаш якчен. Ҷа вытичка ки шуд, камакак калтагӣ мекунад. Мана ин лаби думан. Бинед чанд сантиметр зиёдтӣ бировардам. Мана. Инҷа зиёдтӣ бироварда, не ки инҷаша якчен мондагиём. И барое ки пешаш боло накаша. Пешаш калтагӣ накуна, анахе мондагиём. Мана. Вақти буридане ки поёна полукруг мебурем, мана ҷои дига намебурем. Камакак ҳаминҷа мебуре. Халос. То ҳаминҷа. Боз баъд вақте ки остина часпондем, он вақт баъд таги кашашда, мана инҷада вытичкаи ду тарафа медузем. Рости гап гуфтам акнун меркагириашро навор нагирифта дарав, духтараш ба шумо таги кашашро нишон диҳам. Хай бо дилам нашуд. Гуфтам се равно бо савол метиҳем дар ҳамин бора. Барои ҳамин мана кетиви мо тайёраш 8, ман инҷа қариби 10 мондам. Таги кашаш аз мо қариб 27-28. Ҳозир аз ман ай ҳаминҷа то ана ҳаминҷа аз ман 31 омадагия. Вақте ки дарзоро медузам, худаш туғри мешавад. Абхват грудии ман тайёраш 56, ман 30 сантиметр мондам. 30 меша 60. дарзоро ки чуқур духтам, баъд бо туғри мешавад. Ана акнун ман хел камакак тарафи ис омада, баъд он тарафашро кушод меравем. Мана хатҳои кашидагии манро нағзакак нигоҳ кунед. Манам хел хатро кашидам то поёнам. Анамон чӣ хеле ки гуфтам таги поёнро лаби доманро намебурем, мана нигоҳ кунед. Ин тараф истодагию ман аз нимаш ним кулула кашидам. Анам хел мебурем. Инҷа чақа намешавем. куртаи ман пешаш замокдорай. Барои ка пешашро утю када, байнашро ёфтам. Пас аз оне ки гарданро часпондам, гарлавинашро, баъд инро мечаспонам. Анакнун қисми дуюме ки ҷои остин часпониашро, навори ояндаро интизор шавед. Баъд аз ин навори часпондани остин, чӣ хел остинро чен мекунем, аз куҷо чӣ хел ва чанд сантиметр бурида, чанд сантиметрашро ҷинҷак мемонем, ҳамаш боз дар навори пас аз ин навор гӯема мешавад. Хай ҳаматон дар паноҳи Худо. Худо нигаҳбонатон бошад. Нофаҳмое бошад нависед.